Ассалому алейкум дӯсто. Имрӯзам бо кор катиқати синглим берун омада будем ва хеле гӯшна шудем дӯсто. Мо да уже соат 2 ва мо ошхонаи оилавӣ омадем. Ин ошхонада шумо чанд нафар будан то инами аппарат кати интихоб мекунен ва барои як кас мо где-то 120 сомонӣ споридем ва инам хеле буфетда даромадем. Чизу чоруму намондем ҷое ки худмонда дода буданд. ва баъд аз он қайсигилам ки медонам ман камера карда мегардам, телефонта гир ай пушти ман гард гуфт. Ман ай пушти шуам хеле омадаистам дӯсто. ва дурун оста оста даромадем. Ин хӯрокҳоро бинем, беҳад ширин ва моза буд. Чанд намуд хӯрокҳо ҳаст дӯсто, чанд намуд. Дӯсто дар инҷа ай суши сар карда то биринҷара, ай биринҷа то лагмана, ай лагман то супа, ай суп то шириниҳора будай дӯсто. Инаи аппарата ман вапше 5 рафтам. Беҳад аппарати зур будай. Коса таваққӯи шуморо ҷамъ мекардай, барои шустан гирифта мебурдай. Иҷада фри ҳастай, иҷада нигоҳ кунен фриҳоям чанд намудай. Ман хостам баъд аз авқота хӯрдан вафли тайёр кунам хӯрам. Ва ина иҷада бинен ки ба як даст камера кардестам, бо ҳамуш сабаб вафли соз тайёр карда натонистестам. Хай чизе кардем накардем дӯсто, я бало кардем, вафлимуна тайёр кардем, чизи чорумуна ҷамъ кардем, бурдем столда мондем дӯсто. Ва баъд аз мондани стол шумода инами хеле хӯрокҳоро гирифтем, гуфта реклама карданӣ будам. Дидам ки ҳамаш бардагви мондагия, як чизи соз мондагӣ нестем, парядка кардагӣ нестем. Охи мо блогерои зур нестем дӯсто. Беруна бинен дар пеши реза гирифтагим ҷомуна ва пеше зур буд. Баъд инами аппарата файрод кардем. Хола иҷа биё гуфтем чизи чорои ҷамъ ка, гуфтем мо мерем. Ҳама чиза ҷамъ кардем дӯсто, хӯрдем, настринамуна зур кардем. Медонена ва шикам сер боша настрина ва пеше зур меша. Баъд хона рафтем дӯсто. Ва ин бимо шумода мақбул шуда бошад, обязательно лайк, комментария кунен дӯсто. Медорам дӯсто.